салом бинандагони гиромӣ, манзури шумост барномаи иттилоотии хабар бо пешниҳоди муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон. Дар студия Меҳроб Зиёзода, нахуст сархати барнома. оғози даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар пойтахти кишвар. тақвият бахшидани забономӯзӣ дар муассисаҳои томактабии ноҳияи Ёвон. роҳандозии машғулиятҳои намунавӣ дар муассисаҳои томактабии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. шарҳи хабарҳо. дар шаҳри Душанбе даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст оғоз гардид. шумораи иштирокчиён дар даври ҷанбастии озмун 442 нафарро аз рӯи 5 номинатсия ташкил медиҳанд. дар китобхонаи миллӣ толорҳои махсус барои ҳар як номинатсия омода карда шудааст. ҳар як номинатсия бо адабиёти зарурӣ таъмин карда шуда, барои ҳар номинатсия роҳбаладон аз ҳисоби кормандони китобхона ҷудо гардидааст. аз маросими кушодашавии озмуни мазкур ҳамкорнамон муфассал нақл мекунанд. бинандагони гиромӣ, тибқи иттилоъ дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст 442 нафар иштирок карда, аз ин шумора 229 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва ибтидоӣ касбӣ, 83 нафар донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ва инчунин баъди дипломӣ ва 130 нафар омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот ва дигар намояндагони касбу кори гуногун мебошанд. ва мо гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифтем, то ки шумо бинандагонро аз рафти баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст шинос кунем. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст соли чорум аст ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми қаламрави мамлакат баргузор гардида истодааст. инак даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар маросими ифтитоҳи он муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Саториён суханронӣ карда, тамоми довталабонро барои ғолиб шудан дар даври ниҳоии озмун комёбиҳо таманно намуданд. ҳамзамон қайд гардид, ки озмуни мазкур ҳамасола аз рӯи 5 номинатсия: адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик, адабиёти ҷаҳон ва эҷоди назму наср баргузор мегардад, ки теъдоди иштирокчиён сол ба сол пайваста меафзояд. аз ноҳияи Фирдавсӣ 2 нафар ғолибони озмуни даври шаҳрӣ аз номинатсияи адабиёти бачагона дар синфҳои 1-4 иштирокчии ин озмун ҳастанд ва дар синфҳои 5-11 бошад як хонандаи дигар иштирокчӣ дорем. дар маҷмӯъ дар озмуни шаҳрӣ аз ноҳияи Фирдавсӣ 11 нафар ғолибон мавҷуд ҳастанд, ки 2 нафар омӯзгор, 1 нафар шаҳрванд ва 8 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсеи гимназияҳо ғолиби даври сеюм дониста шуда, дар даври чорум омодагии ҳаматарафаи худро гирифтанд, ки албатта боварӣ дорем, ки дар даври чорум ҳам ҷойҳои ҷоизавиро ишғол мекунанд. воқеан китоб чароғи илму маърифат ва раҳнамои зиндагӣ дар ҳаёти ҳар яке мо ба шумор меравад. китоб дӯстест, ки ҳамеша моро ба ҳаёти рангин равона месозад, дунёро бароямон зебо мегардонад ва ба дил таскин мебахшад. қайд гардид дар чорабинии мазкур. дар озмун мо аз рӯи номинаи адабиёти муосир зиёда аз 100 ғазал, 120 рубоӣ ва дубайтӣ, зиёда аз 150 порча аз достон ва инчунин осори насрӣ аз бар кардам. дар озмун ман дар даври минтақавӣ, дар даври сеюм сазовори ҷои сеюм гаштам. ҳоло бошад дар даври ҷумҳуриявӣ мехоҳам ҳунару малакаи худро санҷам. яке аз довталаби озмун Маҳмадалӣ Маҳмадалиев мебошад. мавсуф муддати 3 сол аст, ки дар ин озмуни сатҳи баланд иштирок намуда истодааст ва имсол ба ӯ муяссар шуд, то ба даври ҷумҳуриявиро хат бигирад. ман дар ин озмун соли якум ва соли дуюм аз рӯи номинатсияи хондан ва азбард кардани осори адабиёти кӯдакон наврасон иштирок варзида будам ва имсол мақсад гузоштам, ки дар ин озмун аз рӯи номинатсияи адабиёти классикии форс тоҷик иштирок варзам. ман сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо кӯдакон наврасон чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро пешкашу роҳандозӣ карданд. خودی رسان می نمایم که مقصد از برگزاری ازمون مذکور دریافت نمودن چهره‌های نوی سخندان و سخنور و اینچنین جلب نورسان و جوانان به کتاب و کتابخوانی می باشد. در واقع کتاب کلی سرسبزی و پیشروی‌های انسان از پرواز بلندی او محضن امید و آرزو، گنجینه عقل و دانش و راهنمای راه راست و خردی والاست.
дар номинатсияи адабиёти бачагона ки бештар кӯдакону наврасон иштирок намуданд, лаҳни шевову ширини ин ғунчаҳои умедӣ меҳан аъзои ҳакамон ва иштирокчиёну тамошобинонро ба ҳайрат гузошт. чун ҳамасола номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ дар яке аз толори ошёнаи якуми китобхонаи миллии тоҷикистон баргузор гардид. ёдовар мешавем ки дар рӯзи аввали озмун 30 нафар довталаб хонандагони синфҳои аз 1 то 4 аз тамоми манотиқи кишвар назди ҳайати ҳакамон маҳорату истеъдоди худро нишон доданд. тавре аз ҷараёни рӯзи аввали озмун маълум гардид, довталабон ба ин сабқати дониш бо омодагии ҷиддӣ ҳозир шуданд. тайёрии онҳо нисбат ба солҳои қаблӣ хуб буда, ҳар кадоме мекӯшад ки дар назди ҳакамон тамоми маҳорати суханбарӣ ва дониши худро нишон диҳад. ҳамзамон баромади онҳоро мустақиман тавассути монитор, омӯзгорон, падару модарон ва дигар дӯстдорони адабиёт дар толори дигари китобхона тамошо менамоянд ва аз пешрафту малака ва маҳорати иштирокчиёни озмун аз наздик шинос мегарданд. инчунин ба таври шаффоф ҷараён гирифтани озмун боварӣ ҳосил менамоянд. ҳадаф аз иштирок кардан дар ин озмун ғолибият ба даст овардан ё мағлуб шудан набуд, балки як навъ санҷиши дониш, малака, маҳорати шеърдонию суханварӣ ва дар амал исбот кардани суханҳои ҷаноби олӣ оиди рӯ овардан ба китоб бурд. ҳамсолони азиз, китоб дӯсти беғарази мост. китоб ба дидаҳо нур ва ба дилҳо сурур мебахшад. вақти холиатонро сарфи китоб намоед. вақт довар аст ва ман дар даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст ширкат варзида 4900 мисраи шеърӣ, 200 афсонаҳу ҳикоя, чистон, тезгӯяк, 14 достон, панду латифаҳоро мутолиа намуда дар даври сеюм сазовори ҷои аввал гардидам. умедвор ҳастам ки дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб ҳаст низ яке аз ҷойҳои сазовори яке аз ҷонҳои намоён мегардам. дар ҳақиқат китоб сарчашмаи илму маърифат ва донишу маҳорат маҳсуб меёбад, зеро маҳз китоб аст ки шахс метавонад аз тамоми илмҳои замон бохабар гардад. китоб аст ки шахсро ба роҳи рост ҳидоят мекунад. мақсад аз баргузории озмуни мазкур ҷалби наврасону ҷавонон ва инчунин тамоми табақаҳои ҷомеа ба китобу китобхонӣ ва дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон маҳсуб меёбад. бояд гуфт ки дар вақти саволу ҷавоб барои баромади иштирокчиёни озмуни мазкур ягон маҳдудият ҷой надорад. довталаб то чӣ қадаре ки хоҳиши баромад кардан дорад, вақт ҷудо гардида аст. инак баъди гузарондани се дар марҳилаи ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст оғоз ёфт ва ба ин дар беҳтарини беҳтаринҳо аз минтақаҳои мухталифи кишварамон роҳхат гирифтанд. албатта ба даври ҷумҳуриявӣ нафаре ки дорои иродаи қавӣ асту зеҳни тез дорад ғолиб меояд. чун анъана макони баргузории даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур китобхонаи миллии тоҷикистон аст. дар яке аз толорҳои китобхонаи миллии тоҷикистон аз рӯи номинатсияи адабиёти муосири тоҷик 17 нафар хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ донишу маҳорат ва истеъдоду малакаи худро дар назди узви ҳакамон санҷиданд. яке аз ин иштирокчиён омина ҷураева мебошад. омина маротибаи аввал аст ки дар ин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок мекунад ва боварӣ дорад ки сазовори ҷои ифтихорӣ мегардад. من در این آزمون سال اول است که اشتراک میکنم و من بسیار کوشش کردم که به سوالهای داوران جوابهای درست بدهم. من میخواهم که در دور جمهوریوی این آزمون غالب آیم. иштирокчии дигари номинатсияи адабиёти муосири тоҷик ашраф ғуломов мебошад. мавсуф дар ин озмун маротибаи аввал иштирок карда дар даври ноҳиявии озмуни мазкур сазовори ҷои якум ва дар даври вилоятӣ сазовори ҷои дуюм гардидааст. من از آثاری ادیبان معاصر تاجیک اشتراک میکنم. من سال اول است که در این آزمون اشتراک می‌ورزم. من به هیجان بعد دوری چهارم آمدم و من میخواهم که در این آزمون سزاوار جای نمایان گردم. дар китобхона барои волидайни иштирокчиён низ шароити мусоид муҳайё карда шудааст ки онҳо тавассути монитор ҷараёни баргузории номинатсияро тамошо менамуданд. бояд гуфт ки озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст соли чорум аст ки баргузор мегардад ва дар сартосари кишвар ҳамовозии махсус касб карда теъдоди иштирокчиён сол ба сол меафзояд. ёдовар мешавем ки озмуни мазкур чун соли қаблӣ аз рӯи 5 номинатсия сурат мегирад.
баргузории озмуни мазкур дар давраҳои шаҳриву ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ баёнгари он аст ки воқеан имрӯз дар ҷомеаи Тоҷикистон доираи васеъи мардум ба мутолиаи китоб таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, новобаста аз сину сол барои хондану азбар намудани мероси адабиву илмӣ ва аз ин роҳ мусоидат дар ташаккули маънавиёт, тафаккури бадеӣ ва завқи зебоишиносии хеш саҳми муносиб мегузоранд. Ҳамкорнамон аз рафти озмун аз рӯи номинатсияи эҷоди назму наср гузориш омода карданд. бинандагони азиз, айни ҳол мо дар китобхонаи миллии Тоҷикистон қарор дорем ва имрӯз рӯзи аввали даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст ҷараён дорад ва айни ҳол иштирокчиён бо як омодагии ҷиддӣ омаданд то ҳунару маҳорати худро нишон диҳанд ва бояд гуфт ки беҳтаринҳо аз давраҳои қабл интихоб гардиданд ва ба ин давр рохат гирифтанд ва айни ҳол мо гурӯҳи эҷодӣ омодаем то шуморо аз ҷараёни озмун огаҳ намоем. даври ҷумҳуриявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи эҷодиёти назму наср дар ошёнаи дуюми китобхонаи миллии Тоҷикистон гузашт ва ба ин даври иштирокчиён бо омодагии ҷиддӣ омаданд. Ёдовар мешавем ки озмуни мазкур аз 5 номинатсия иборат мебошад. Рухшона Мирзоева аввалин шуда дар номинатсияи эҷодиёти назму наср бахши наср дар назди доварон маҳорату малакаи худро нишон дод. Мавсуф ба ин давр ҳамаҷониба омодагӣ дидааст. Ба гуфтаи ӯ, иштирок дар ин озмун ва то даври ниҳоӣ расидан худ як ғолибият аст ва он ҳама нуқсонҳое ки аз ҷониби доварон гуфта шуд мекӯшам ислоҳ намуда дар оянда ҳамчун як адиби хуби бачагон гардам. бори аввал аст ки аз рӯи бахши эҷоди назму наср яъне наср иштирок намуда истодаам. Дигаргуниҳо дар ин озмун беҳад зиёд ҳастанд. озмун бениҳоят хубу шаффоф гузашт, чунки ҳакамон ба ҳар як хатогиҳои ман карда яъне аҳамияти ҷиддӣ доданд ва ба ман маслиҳатҳо доданд ки то ин ки афсона, ҳикоя, мақолае ки ман навиштам дар он калимаҳои яхеларо бештар истифода набурда, синонимҳои онро истифода намоям, то ин ки ҳикояи ман ё афсонаам бою рангин гардад. ин эроди ҳакамон ба ман писанд омад, чунки дар оянда нақша дорам то бештар ҳикояамро пухтаву рангин намуда баҳри хонандагон пешкаш намоям. аз рафти озмун дар номинатсияи эҷодиёти назму наср маълум гардид ки довталабон тайёрии пухта диданд ва мехоҳанд яке аз дигаре беҳтару хубтар баромад намуда сазовори ҷойҳои намоён гарданд. хушбахтона имсол дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи назму наср аз бахши назм иштирок карда истодам. ман тибқи низомнома ҳама талаботҳои озмунро ғазал, мухаммас ва дигар навъҳои шеъру ба пуррагӣ эҷод кардам. ба андешаи иштирокчиёни озмун илму дониш фуруғест ки роҳи ҳар як хонандаашро рӯшноӣ бахшида ӯро ба қуллаи мақсуд мерасонад ва нафаре ки бештар мутолиа менамояд ҳамчун шахси бо илму маърифат дар ҷомеа шинохта мешавад. бо маърифати ҳар як шахс аз босаводии худи ӯ манша мегирад. соли дуюм аст дар озмуни мазкур иштирок мекунам ва миқдори шеърҳое ки ман пешниҳод намудам аз рӯи низомномаи озмун ташкил ёфтааст аз ғазал, мухаммас, мусаддас, тарҷебанд, таркиббанд, достон, чаҳорпора, қитъа ва амсоли инҳо. воқеан шахси донишманд зиннатгарои ҳар як анҷуман аст, зеро асоситарин ва беҳтарин амал барои ҳар як инсони асил ин омӯхтани илм аст ки ҳама гуна мушкилиҳоро осон мегардонад. 3 сол мешавад ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинаи панҷум яъне эҷоди назму наср дар бахши наср ширкат меварзам ва дар даври шаҳрӣ ман зиёда аз 10 ҳикоя, 10 афсона, як повест, як драма пешниҳод намудам ва сазовори ҷойи дуюм гаштам. мавриди зикр аст ки сол ба сол шумораи иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст меафзояд ва ин аз бештар рағбат пайдо намудани насли наврас ба китобу китобхонӣ далолат мекунад. ёдовар мешавем ки дар номинатсияи эҷодиёти назму наср 80 нафар ширкат намуда 40 нафар аз бахши наср ва 40 нафари дигар аз назм маҳорати зеҳнии худро назди ҳайати ҳакамон нишон медиҳанд. мавзӯи дигар дар ноҳияи Ёвон 7 муассисаи томактабӣ фаъолият мекунад барои дар сатҳи лозима ва зарурӣ ҷараён гирифтани таълиму тарбия ба кӯдакистонҳо мутахассисони соҳавӣ ҷалб гардиданд. илова бар ин дар кӯдакистонҳо ба масъалаи забономӯзӣ низ диққати махсус зоҳир карда мешавад.
соҳаи маориф яке аз соҳаҳои афзалноки ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта сол то сол сафи муассисаҳои таълимиву томактабӣ зиёд шуда истодааст. дар ноҳияи ёвон 7 муассисаи томактабӣ фаъолияти назаррас доранд. барои зинаи аввали таҳсил дар ҳама муассисаҳои томактабӣ шароит муҳайё буда таълимгирандагон метавонанд аз чунин шароит истифода намоянд. дар муассисаҳои томактабии ноҳияи номбурда шароитҳои созгор фароҳам оварда шудааст. таълимгирандагон бо забонҳои русию, тоҷикӣ, англисӣ машғулиятро аз худ мекунанд. ҳукумати мамлакат ба масъалаи забономӯзии насли наврас таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ зоҳир менамояд. ҳанӯз аз оғози фаъолияти кории ҳар як муассиса аввал ба масъалаи таъмини кадрҳои болоёқат ва ҷалби ҳашти бештари онҳо ба масъалаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар баробари забони давлатӣ таваҷҷӯҳи зиёде равона мегардад. машғулиятҳо аз рӯи барномаи рангинкамон вобаста ба синни соли кӯдакон дар гурӯҳҳо гузаронида мешавад. кӯдакон забонҳои русии хориҷиро бениҳоят хуб аз худ карда машғулиятҳо шавқовар ба тарзи бозӣ бо айёниятҳо гузаронида мешаванд. масъалаи забономӯзӣ дар муассиса тӯли 9-10 сол мешавад ин раванд рафта истодааст. ин барои кӯдакон бениҳоят муҳим мебошад. кӯшиш менамоем ки ҳама вақт машғулиятҳо дар вақти лозимӣ вобаста ба синни соли кӯдакон бо тарзи шавқовар гузаронида шавад. бо ин роҳ мо бештар кӯдаконро ба масъалаҳои томактабӣ ҷалб менамоем. лозим ба ёдоваред ки дар баробари мураббиёҳои кордону пуртаҷриба ҳамзамон 7 ёрдамчӣ ва як ҳамшираи тиб донишу малакаи худро баҳри тарбияи дурусти ояндасози ватан гузошта аз тамоми имконияту шароиту истифода мекунанд, то дар оянда онҳо насли ватандӯсту ватанпарвар ва соҳиби аслии меҳани худ ба камол расанд. дар маҷмӯъ инҷо мушоҳида гардид ки барои аз бар намудани донишҳои муосири замонавӣ аз ҷониби маъмурияти боғча талошҳои зиёде равона карда мешавад. чун пешвои муаззами миллат дар ҳар баромадашон иброз медоранд, барои аз худ намудани забонҳои хориҷӣ дар баробари забони давлатӣ мо бояд фарзандони худро баҳри омӯзиши он ҷалб намоем. соҳаи маориф яке аз соҳаҳои афзалноки ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта сол то сол сафи чунин муассисаҳои таълимӣ зиёд шуда истодааст. дар муассисаи томактабӣ рақами 16-уми ноҳияи бобоҷон ғафуров бо мақсади баланд бардоштани ҳисси хештаншиносиву худогоҳӣ ва завқи зебоипарастии хурдсолон пайваста машғулиятҳо гузаронида мешавад. ин навбат машғулияти намунавӣ ба эълон гаштани 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор бахшида шуд. бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии вилоят тадбирҳои судманд андешида мешавад. дар дораи эълон шудани 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 16-уми ноҳияи бобоҷон ғафуров машғулияти намунавии шиносоӣ бо муҳити зист гузаронда шуд. машғулияти мазкур тибқи лоиҳаи телевизионӣ бо ҳамдастии раёсати маорифи вилояти Суғд бо номи Офтобак сабт гардид ки ҳадаф аз он тарғибу ташвиқи фаъолияти мураббиёни навовару эҷодкор аст. чак борон меборад, моро шодон меорад, оби борон роҳат бахш, сабзи борон мепорад. чак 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 чак. мураббия Мавҷуда Болтаева дар машғулияти мазкур бо тарбиятгирандагони гурӯҳи калон мавзӯи об неъмати бебаҳои табиат интихоб карда тасмим гирифт бори дигар кӯдаконро бо қадру қимати об, аҳамияти он ва сарфаю сариштакорона истифода намудани ин неъмати бебаҳо шинос намояд. ҳангоми раванди машғулият мо пай бурдем ки бачаҳо бо шавқ ба мураббия гӯш меандохтанд ва худ дар он фаъолона ширкат меварзиданд. истифодаи роҳу усулҳои фаъоли таълим воқеан дар рангорангиву пурмазмунии машғулият мусоидат мекунад, зеро ин тарзи таълим ба кӯдакон имконият медиҳад ки фикрашонро мустақилона баён намоянд. ман ба гурӯҳи қатраят сипориш медиҳам ки аз рӯи расм ба ман маълумот диҳам ва гӯям ки об барои чӣ лозим аст. бачаҳои азиз, шумоён фикр мекунед, ҷумла тартиб медиҳед ва ба назди тахтаи гурӯҳ баромада ба ман ҷавоб медиҳед. об набошад либосамон чиркин мешавад. дуруст, агар об набошад либосамон чиркин мешавад. офарин ба гурӯҳи қатраят. машғулияти шиносоӣ бо муҳити зист яке аз самтҳои асосии консепсияи миллии тарбия мебошад. мураббиён аснои дарс мекӯшанд ки тарбиятгирандагон аз овони хурдсолӣ ба гирду атроф табиати Тоҷикистон меҳру муҳаббат пайдо намоянд ва ба ин васила завқи зебоипарастии онҳо баланд гардад.
дар тӯли машғулият тарбиятгирандагон як ҷаҳон маънӣ бардошта маърифати экологии худро то андозае баланд намуданд. ороишу муҷаҳҳазкунӣ ва истифодаи воситаҳои техникӣ ҳангоми дарс яке аз омилҳои асосии комёбии мураббӣ аст. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tv.tg дастрас намоед.